шаҳри Душанбе бо ҳама шаҳомат ва омодагиҳо макони баргузории чорабинии муҳими сатҳи байналмилалии дигар гардид. 25 октябр дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалӣ оид ба зеҳни сунъӣ, яъне IA Connect 2025 баргузор шуд. қабл аз баргузории конфронси байналмилалӣ дар маркази тиҷоратӣ ва намоишгоҳи Душанбе Экспо дар доираи ҳамин конфронс намоиши маҳсулоти саноатӣ ва зеҳни сунъӣ ташкил карда шуд. Ин ҳамоиш бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббусҳои шӯрои зеҳни сунъӣ назди вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ширкатҳои ватании Zipal AI ва Area AI баргузор карда шуд. Бино ба иттилоъ, дар намоишгоҳ лоиҳаҳои калидии миллӣ дар соҳаи AI, аз ҷумла Sora LLM, модели забонии миллӣ бо 27 миллиард параметр, Area AI, нахустин AI Free Zone ва Darya AI кластери ҳисоббаробарии экологии зеҳни сунъӣ муаррифӣ карда шуданд. Smarter finance in real time, where every number speaks and every risk transforms into opportunity. Digital public services, secure, inclusive, efficient. From citizen identity to nation-scale decisions, powered by trust. Autonomous systems take flight. Safer skies, smarter response, precision from above. Language has no borders. Global teams, one purpose, connecting minds and technologies worldwide. From Tajikistan to 20 nations and beyond. One ecosystem of intelligence, bound not by distance, but by light. In the valley of Darvaza, the future converges, where the world's AI heartbeat begins. Powered by GPU, Darya AI, Tajikistan. Мы занимаемся производством специализированных процессоров и компьютерных систем для искусственного интеллекта. Производим самые большие процессоры в мире, которые существенно превосходят по своим характеристикам любые другие конкурентные решения для обучения и обслуживания больших нейронных сетей. Думаю, что все из вас, возможно, используют такие модели и сервисы, как ChatGPT или Claude от Anthropic, и, наверное, замечали, что иногда, когда вы пытаетесь спросить модель о чем-нибудь, она отвечает не сразу, это занимает некоторое время. С нашими компьютерными системами мы существенно ускоряем этот процесс и делаем ответ этих моделей существенно более быстрым, что позволяет общаться с моделями в режиме реального времени. И также наше программное обеспечение и компьютерные системы позволяют обучать эти большие модели существенно меньшими усилиями и меньшими затратами. Надеемся, что это позволит существенно развить область приложения различных больших моделей и внедрить искусственный интеллект в большие сферы нашей жизнедеятельности. My name is Asher Dayanim. I'm from California and we came to Tajikistan for the AI Behind Heights conference. این چیپ کلانترین در جهان هستند. این چیپ 900,000 کامپیوتر دارند توی این چیپ و هم 44 حافظه هم داره. برای این چیپ LLM مثل ChatGPT میتونن خیلی ککتر از NVIDIA GPU هم میکنند. تصور کن چند میتونی با این چیپ توی داتا سنتر داریا میتونی بسازی. иттилоъ дода шуд, ки Sora LLM модели забонии миллӣ бо 27 миллиард параметр буда бо истифода аз маълумоти маҳаллӣ омӯхта шудааст ва дақиқияти баланд дар забони тоҷикӣ дорад. Area AI нахустин AI Free Zone дар минтақа бо Академияи зеҳни сунъӣ ва озмоишгоҳҳои илмӣ мебошад, ки барои ширкатҳо 25 сол имтиёзҳои андозиву гумрукӣ ва имкониятҳои худтанзимкунӣ дар соҳаи AI, яъне зеҳни сунъӣ фароҳам меоварад. Darya AI кластери ҳисоббаробарии экологии зеҳни сунъӣ буда бо истифода аз нерӯи сабз фаъолият мекунад ва то соли 2030 иқтидораш ба 1 гигаватт мерасад. Веб-маркет чихеле ки аз номаш маълум аст, бозори онлайнӣ, бозори интернетӣ, маркетплейс. Мақсади мо дар ин аст, ки мо барои савдогарон аудиторияи калон пешниҳод мекунем ва барои харидорон молу маҳсулотҳои беандоза зиёд пешниҳод мекунем, ки харидорон метавонанд новобаста аз минтақаи ҷойгиршавӣ, новобаста аз вақту замон танҳо бо як клик аз телефонашон
ҳар як маҳсулоте ки мехоҳанд ба худ харидорӣ кунанд. Савдогарон бошанд метавонанд ки молҳои худро ба аудиторияи на танҳо минтақаи ҳамон мағозаи худашон, балки Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон пешниҳод намоянд. ҳадафи мо дар иштирок дар ин экспо дар ин аст ки мо ҳамчун як маркетплейси ватанӣ худро ба инвесторони хориҷӣ ва худро ба меҳмонони хориҷӣ пешниҳод намоем ки яъне дар Тоҷикистон низ ин гуна технологияҳое ки аллакай дар хориҷа ҳаст рушд ёфта истодааст ва тараққӣ карда истодааст. ва мехоҳем ки халқи Тоҷикистонро низ ба технологияҳои навтарини ки дар дунё фаъолият доранд шинос кунем ва сервиси хуб пешниҳод намоем. Мо маркетплейсро 13 марти соли 2024 шурӯъ кардем ки тақрибан як ним сол зиёдтар мешавад. Дар ин муддати як ним сол мо аллакай муваффақиятҳои зиёд дорем. Аллакай қисми техникӣ мо мобилни барнома барои харидорон дорем ва мобилни барнома барои фурӯшандагон дорем ки фурӯшандагон метавонанд ба тариқи барнома молҳои худро ба барнома боргирӣ намоянд. Мо аллакай дар қисми логистика ҳам кору фаъолият карда истодаем ва ба наздикӣ боз платформаи хитои Тимолро интегратсия мекунем ки зиёда 300 миллион ассортимент дар аудиторияи Тоҷикистон пешниҳод мегардад бо нархи дастрас. инчунин ташаббуси ворид намудани зеҳни сунъӣ ва барномаҳои асосии таълимӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ муаррифӣ гардид. Гуфта шуд ки дар доираи ин барномаҳо то соли 2028 беш аз 4000 мактаб ва 2 миллион хонанда фаро гирифта мешавад. Наша академия занимается подготовкой кадров по искусственному интеллекту. Это дата-аналитики, дата-сайентисты и MLO. Наши выпускники работают в нашей компании, занимаются разработкой различных проектов нашего холдинга. Также это многие наши студенты, они работающие специалисты в других компаниях страны. Мы выпустили примерно более 3000 студентов. Мы обучаем студентов 14 лет и старше. Они приходят к нам и обучаются на наших курсах. Пас аз баргузории намоишгоҳи маҳсулоти саноатӣ ва зеҳни сунъӣ, конфронси байналмилалӣ оид ба зеҳни сунъӣ AI Canef 2025 дар меҳмонхонаи Crown Plaza-и шаҳри Душанбе ба кори худ шурӯъ кард. дар конфронс муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкатҳои бонуфузи соҳаи технологияҳои нав ва зеҳни сунъӣ, марказҳои тадқиқотии байналмилалӣ ва фондҳои венчурӣ иштирок намуданд. ҳоким Холиқзода зимни суханронӣ иброз дошт ки имрӯз ҷаҳони муосир ба марҳилаи нави илму техника ворид гаштааст. зеҳни сунъӣ яке аз самтҳои муҳими иқтисоди рақамӣ ба шумор рафта, дар ҷаҳон ба таври бесобиқа рушд менамояд. таъкид гардид ки дар Тоҷикистон бо дастгирии пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, экосистемаҳои зеҳни сунъӣ бо суръат рушд намуда, кишвар ба минтақаи ҷолиб барои ҳамкорӣ бо ширкатҳои пешсафи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. зикр шуд ки зеҳни сунъӣ танҳо воситаи ёридиҳанда набуда, он ба қабули қарорҳо ба нақшагирӣ дар маҷмӯъ ба тамоми ҷанбаҳои ҳаёти инсон ворид шудааст. мутобиқи арзёбии коршиносони байналмилалӣ, то соли 2030 зеҳни сунъӣ метавонад ба афзоиши маҷмӯи маҳсулоти ҷаҳонӣ саҳми назаррас гузорад. маврид ба зикр аст ки 25 июли соли 2025 маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид лоиҳаи қатномаи махсусро зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ ки бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид қабул намуд. технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор заминаи муносиб ба шумор мераванд. Тоҷикистон тавассути қабули стратегия ва дигар санадҳои консептуалӣ ҷиҳати марҳала ба марҳала гузаштан ба низоми рақамикунонӣ тадбирҳои зарурӣ меандешад. вобаста ба ин пешниҳод дорам ки маҷмӯи умумӣ дар иҷлоси навбатӣ оид ба нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳамсозии имкониятҳои нав барои рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва суратбахшӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қатномаи махсус қабул намояд.
ташаббуси мазкур аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронӣ дар мубоҳисаҳои умумии иҷлоси 79-уми маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид 24 сентябри соли 2024 пешниҳод гардида буд. санади мазкур бо бархурдорӣ аз пуштибонии якдилонаи кишварҳои узви созмони милали муттаҳид қадами муҳимеро дар роҳи бунёди ризояти ҷаҳонӣ оид ба истифодаи бехатар ва барахлоқ асосёфтаи зеҳни сунъӣ аз ҷумла рушди механизмҳои худтанзимкунӣ ва мудирияти масъулиятноки технологияҳои зеҳни сунъӣ дар самти минтақавӣ ва миллӣ ташкил медиҳад. хатномаи зикршуда ҳамчунин механизмҳои асосии истифодаи муассири технологияҳои зеҳни сунъиро барои таъмини рушди устувор дар Осиёи марказӣ муайян мекунад. яке аз чунин механизмҳои пешниҳодшуда таъсиси маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар шаҳри Душанбе мебошад, ки он ҷиҳати ҳамоҳангсозии раванди татбиқи барномаҳои муштараки марбут ба зеҳни сунъӣ дар Осиёи марказӣ мусоидат менамояд. амалӣ намудани ин рӯйдодҳо ба таъсиси низоми бехатар бо эътимод ва боварибахши зеҳни сунъӣ мусоидат намуда, мувозинати байни танзим, навоварӣ ва механизмҳои худидоракунии дохилиро таъмин карда барои минтақаҳои ҷаҳон намунаи ибрат хоҳад буд. маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар Душанбе ба тезонидани раванди татбиқи ташаббусҳои асосии марбут ба зеҳни сунъӣ дар Осиёи марказӣ, аз ҷумла пешбурди барномаҳои муштараки омӯзиши мутахассисон ва дастгирии стартапҳо дар соҳаи зеҳни сунъӣ миёни паркҳои технологӣ дар минтақа, роҳандозии лоиҳаҳои муштараки илмӣ тадқиқотӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ миёни донишгоҳҳо, муҳаққиқон ва озмоишгоҳҳои минтақа, ташкили шабакаи муштараки марказҳои ҷамъоварии маълумот ҷиҳати афзоиши дастрасӣ ба зерсохтори ҳисоббаробарӣ дар кишварҳои минтақа, ҳамоҳангсозии талошҳои миллӣ бо мақсади қабули принсипҳои умумии мудирияти ҳамоҳангшуда, масъулиятнок ва худтанзимкунии зеҳни сунъӣ дар Осиёи марказӣ ва пешбурди ташаббусҳои марбутаи ҷаҳонӣ бо шарикони байналмилалӣ мусоидат менамояд. қабули қатномаи мазкур нақши муҳими ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати пешбурди муколамаи ҷаҳонӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ ва аҳамияти таърихии сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро таъкид менамояд. дар кишвар аввалин бор конфронси байналмилалии оид ба зеҳни сунъӣ баргузор гардид. ин аввалин бор таърихи кишвар аст, ки мо зиёда аз 10 ширкатҳои глобалии ҷаҳон оид ба зеҳни сунъӣ технология ҳузур доранд ва онҳо на танҳо ҳузур доранд, балки ин натиҷаи кори ҳамкориҳои дуҷонибаи шӯрои зеҳни сунъӣ дигар ширкатҳои ватине, ки то ин дам ҳамкорӣ карда лоиҳаҳо иҷро карданд ва ба баъзе натиҷаҳои хуб расиданд, ки дар оянда онҳо ба лоиҳаҳои калон дар сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ ба воя мерасанд. мақсад аз он аст, ки мо аллакай зеҳни сунъиро ҳамчун яке аз самтҳои асосии рушди иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон пеш гирифтаем ва ширкатҳои зеҳни сунъии ватанӣ кор карда истоданд. онҳо аллакай маҳсулотҳои худро, хизматрасони худро биёда аз 20 давлатҳои кишвари ҷаҳон пешниҳод карда истоданд ва ин боиси он шуд, ки диққати ширкатҳои глобалии ҷаҳон ба монанди Perplexity, Google, DeepMind, Preside имрӯз ҳузур доранд, ки бо мо ҳамкорӣ кунанд ва дар самтҳои гуногуни фаъолияти иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон зеҳни сунъиро пурра ворид карда ба натиҷаҳои хуб дастрас аст. ин яке аз беҳтарин манфиатҳо ин ҷойҳои кори нав барои ҷавонон мебошад. барои он ки агар ки мо дар ҳамин самт нигоҳ кунем, ҷавонон метавонанд маошҳои баландро соҳиб шаванд ва ин имкониятҳои навро ба онҳо ҳам дар рушди касбӣ ва ҳам шахсӣ ба вуҷуд орад. барои он ки метавонанд онҳо стартапҳои нав кушоянд, ширкатҳои худро гиранд ва дар умум саҳми худро дар пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон гузоранд. У нас более 15 лет опыта работы в разработках искусственного интеллекта. Есть опыт в промышленности, в медицине, в госуслугах. Основное направление – это сбор различных данных в разных форматах, адаптация, синхронизация данных, поиск оптимального, даже самого точного решения и в самые кратчайшие сроки. То есть мы можем обрабатывать миллионы данных, гигабайтов, мегабайтов и в самые кратчайшие сроки дать самый оптимальный, самый точный результат. Это более интересный, более правильный подход, детерминированный, то есть мы не ссылаемся на галлюцинации нейросетей, мы достигаем оптимального результата в самых сложных проектах. Ну, допустим, в промышленности мы можем собрать максимальную информацию по
технологиям, по спецификациям, по применениям различных материалов. Их количество может достигать там тысячи, десятки тысяч наименований. В кратчайшие сроки мы можем найти самое оптимальное решение для разработки какого-либо изделия. То есть это связано и с сработкой металла, с летательных аппаратов и так далее, и так далее. То есть об искусственном интеллекте можно рассказывать долго, но на самом деле я не совсем называю АИ искусственный интеллект. Это разработка новейших технологий, которые раньше не использовались. И самое главное, это позволяет в несколько раз, там, в 5-6 раз собрать, найти самый оптимальный результат и я уже повторяюсь, поставщику, заказчику выдать самый точный результат. То есть не с вероятностью там 90%, 95%, мы даем 100% результаты. Ну, за исключением, допустим, медицины. Если мы рассматриваем в области медицины какие-то показатели, также мы можем собрать максимальную информацию по пациенту, по применению материалов, по противопоказаниям и так далее, и выдать, допустим, максимально точную информацию для того, чтобы главный врач поставил на наилучший диагноз. Ну, допустим, мы можем собрать эпикризы десятки специалистов, различные. Дальше мы можем анализировать различные данные в медицине, в любых аспектах. Тем более, что в медицине появляются каждый день новые разработки, новые технологии, новые медицинские аппараты. И также мы можем собрать максимальную информацию, в том числе на разных языках со всего мира. И аккумулируя всю информацию, которую мы можем предоставить на сегодняшний день, выдать самый оптимальный результат для того, чтобы помочь пациенту или там врачу для того, чтобы разобраться в данной ситуации. ҳамчунин зикр шуд ки дар доираи татбиқи стратегияи рушди зеҳни сунъӣ барои давраи то соли 2040 дар тоҷикистон беш аз 750 мутахассиси ҷавон омода карда шудааст. Инчунин ба барномаҳои таълимии 10 донишгоҳи ҷумҳурӣ ихтисоси зеҳни сунъӣ ворид карда шуд. ҳамзамон татбиқи ин стратегия дар 100 муассисаи таҳсилоти мамлакат оғоз гардидааст ва ин қадами нав дар низоми маориф мебошад. зикр шуд ки тоҷикистон бо суръати баланд инфраструктурро рушд дода, экосистемаи истеъдодҳоро ташаккул ва ба татбиқи технологияҳои экологӣ тавассути истифодаи манбаъҳои барқароршаванда машғул мебошад. ин иқдомҳо дурнамои навро барои рушди илм, тиҷорат ва ҳамкориҳои байналмилалӣ ба миён меоваранд. маврид ба ёдоварист ки ҷумҳурии тоҷикистон то имрӯз бо ширкатҳои байналмилалӣ аз ҷумла Scale AI, Mistral AI, Perplexity AI, Presight ва шурӯи технологияҳои пешрафтаи Аморати Муттаҳидаи Араб ҳамкорӣ мекунад ки лоиҳаи миллии зеҳни сунъиро дар амал татбиқ менамоянд. дар доираи конфронси байналмилалӣ оид ба зеҳни сунъӣ, яъне AI Connect 2025, таъсиси консорсиуми Area AI дар душанбе ба мувофиқа расида, маросими имзои расмии консорсиуми сармоягузории Area AI баргузор гардид ки оғози нахустин минтақаи махсуси зеҳни сунъӣ дар ҷаҳон мебошад. консорсиуми Area AI ширкатҳои пешбари байналмилалиро дар соҳаи зеҳни сунъӣ муттаҳид намуда ҳадаф дорад тоҷикистонро ба маркази минтақавии рушди технологияҳои зеҳни сунъӣ дар ҷаҳон мубаддал гардонад. маркази тадқиқот ва ҳамкорӣ барои ҷаҳони рақамӣ, лоиҳаи Area AI, минтақаи зеҳни сунъӣ, нахустин минтақаи махсус дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад ки пурра ба таҳия, озмоиш ва татбиқи барномаҳо ва ҳалли зеҳни сунъӣ бахшида шудааст. минтақа ҳамчун маркази тадқиқот, рушд ва истифодаи масъулонаи технологияҳои зеҳни сунъӣ амал мекунад ва дар баробари ин платформаи ҳамкории байналмилалӣ, ҷалби сармоягузорӣ ва интиқоли технологияҳои пешрафта хоҳад шуд. ин ташаббус идомаи пешниҳоди ҷумҳурии тоҷикистон ба созмони милали муттаҳид мебошад ки дар он зарурати ташаккули механизмҳои ҷаҳонии худтанзимкунӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ таъкид гардидааст. иттиҳоди сармоягузорон барои экосистемаи нав таъсиси консорсиуми сармоягузории Area AI марҳилаи муҳим дар татбиқи ин ташаббус ба шумор меравад.
консорсиум ҳамчун дар иттиҳоди идоракунанда амал намуда ширкатҳо марказҳои илмӣ ва стартапҳоро муттаҳид месозад то экосистемаи нави технологӣ дар тоҷикистон бунёд ёбад. ба ҳайати он ширкатҳое дохил карда шуданд ки ҳоло аз тоҷикистон ба бозорҳои ҷаҳонӣ ҳалли зеҳни сунъии худро содир мекунанд. аз ҷумла Zipple AI, Epsilon 3 AI, Zenlab AI, Daria AI. инчунин ширкатҳои хориҷӣ аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Аморати Муттаҳидаи Араб, Сингапур, Ҳиндустон, Индонезия, Қазоқистон ва Узбекистон мебошанд. иштирокчиён нақша доранд ки маҳз дар ҳамин марказ давраи пурраи технологиро фаро гирифта аз ҳисоббаробариҳои сабз, таҳқиқоти илмии бунёдии ҳама соҳаҳо то маорифро анҷом дода тиҷорату содироти ҳалли зеҳни сунъиро аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар кишварҳои ҷаҳон ба роҳ монанд. ҳамкорӣ бо пешсафони ҷаҳонӣ дар қатори ширкатҳои ҷаҳонии пешсаф ки ба оғози консорсиуми Area AI ҳамроҳ шуданд, Presight ва Yota зикр мегарданд. бо ташаббуси Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ёддоштҳои тафоҳум бо Scale AI, Perplexity AI низ ба имзо расиданд. ҳамзамон созишномаҳо бо ширкатҳои пешбари технологӣ аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Аморати Муттаҳидаи Араб, Фаронса, Қатар ва Арабистони Саудӣ имзо шуданд ки тибқи онҳо таъсиси озмоишгоҳҳо ва марказҳои тадқиқотии зеҳни сунъӣ дар қаламрави минтақаи Area AI пешбинӣ мешавад. Предлагаем продукт на наш Netalytics, NetVision, который позволит улучшать качество связи для оператора связи. Он сможет на базе своих же телеком-данных анализировать данные о звонках в мессенджерах, и за счет этого, получается, улучшать качество связи. Я думаю, это самое главное, что можно будет предложить в Таджикистане. оғози Area AI қадами навбатӣ дар ин роҳ хоҳад шуд ва платформаеро фароҳам меорад ки ширкатҳои хориҷӣ метавонанд лоиҳаҳои муштаракро амалӣ намоянд, ҳалли худро озмоиш кунанд ва тавассути Тоҷикистон ба бозори Осиёи марказӣ ва кишварҳои дуру наздик ворид шаванд. бо ин роҳ кишвар ба маркази ҷалби истеъдодҳо, сармоягузорӣ ва таҳқиқоти пешрафта дар соҳаи зеҳни сунъӣ табдил меёбад ки шарқу ғарбро дар харитаи ҷаҳонии технология муттаҳид месозанд. ташаббуси Area AI, яъне минтақаи махсуси зеҳни сунъӣ, таҷассумгари ҳадафҳои стратегии Тоҷикистон ба рушди устувор, фарогир ва фарҳанги технологияҳои оянда мебошад ва нақши кишварро ҳамчун пешсаф дар соҳаи зеҳни сунъӣ ва маркази нави технологиро дар ҷаҳон таҳким мебахшад. шаҳри Душанбе боз мизбони як чорабинии дигар конфронси байналмилалӣ оид ба зеҳни сунъӣ AI Conf 2025 дар пойтахти кишвар намояндагони ширкатҳои бонуфузи технологияҳои иттилоотӣ ва зеҳни сунъиро дар маркази меҳмонхонаи Crown Plaza ба ҳам овард. бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон экосистемаи зеҳни сунъӣ дар кӯтоҳтарин муҳлат бо суръат рушд карда, Тоҷикистон ба як минтақаи ҷолиб барои ширкатҳои пешсафи ҷаҳонии зеҳни сунъӣ табдил ёфта истодааст. то имрӯз соҳаи зеҳни сунъӣ дар Тоҷикистон тавонист ҳамкориҳои стратегиро бо ширкатҳои пешсафи ҷаҳонӣ аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Фаронса ва дигар мамлакатҳо ба роҳ монад. чорабинӣ баргузор гардида ба як минбари муҳим барои баррасии стратегияҳои рушди зеҳни сунъӣ, муаррифии ташаббусҳои миллӣ ва густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ табдил дода хоҳад шуд.